духтаракҳои хушрӯй нигоҳ кунед. Ман як нуқтаи савдоро шумода тавсия метавсиям. Диден чизакҳои чихе хушрӯ доранд. Двойкая, футболкая, инами ҳар он чизе ки дидестен ку медонен чанд сомонай? 20 сомон духтаро, 20 сомон. Марҳамат, ира бинед футболкачаҳошон да гап нест. Ҳамха хушрӯан бори гуанҷу беҳад сифати хуб доранд. 20 сомонӣ. Иҷада бо бурукчаҳошам ҳаста. Инаи футболкаро бинед бо чихе калон ай духтарои калон да мешава, занҳо да мешава ҳатто. Мана марҳамат, ҳамаи ҳамино 20 сомон. Успед кунен, двойкашам ҳастай, шортико кати футболкаҳо ҳастай. Мана нигоҳ кунен футболкаҳои тоқа ҳастай. Хулас ҳар он чизе ки ҳастай ҳамагӣ 20 сомонай. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 12 дарвоза, 9 қатор. Инем 12 дарвоза ки омаде 9 қатор неми биёен рӯз такина духтаро. Инеми нуқтаи савдо. хушругии футболкачаҳоро диден тамошобино ҳам қафасонакан размерои калон. Ина марҳамат 20 сомон бори гуанҷу. Каседа дар кораи хушругиша бинен размерои калонак барои кӯдакон метавонен харидорӣ кунен. 20 сомон. Иҷам қари сумкаҳош бисёрай кадомеша мегирен, кадом ранг, кадом узор ҳамаш 20 сомониш дагай. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор 12 дарвоза 9 қатор. Марҳамат биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен. Омада наметонен нависен дастафкатон мекунанд. Двойкаҳоро диден духтаро? Ҳамиёшам 20 сомон. Хулас инам ҷода ҳар он чизе ки мебинед ку ина бачагиёшам ҳастай. Ҳар он чизе ки дидестен ҳамаи ҳамин 20 сомон шудагай. Успед кунен тамом нашава. Иҷада бо ласинкаву шортику юбкаву хулас ҳамаи чӣ доранд охир 20 сомонай. Духтаро распродажа ласинои фасон, шортико инами ҳама чизе ки дидестен нархошон 10 сомоная. Марҳамат на кадомеша ки мебинен 10 сомонӣ. Бозори Корвон даян тарафи Тиллобозор на футболкам 10 сомон дайден духтаро. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор 12 дарвоза 9 қатор. Рақамашон ҳаст, суроғара наёфтен нависеншона. Ана и тараф боша чизе ки мебинен 20 сомонай. Духтарако бори гуанҷу омадай навинкои фасон нигоҳ кунед чӣ хушрӯчанд. Ино тройкаян шортикам доранд. Медонен аксия эълон кардиян 80 сомон. Марҳамат дига гилошам ҳастай. Бисёр дора гил. Дар кортон боша биёен духтаро аз пеш як боракак биненда ҳамхе узорои фасонош бисёр аки гилои фасон бисёр дора. 80 сомон тройка. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор даян 12 дарвоза 9 қатор. Мана марҳамат иҷада бо двойкаҳои хушрӯ доранд. Мулоимаки хонапӯшак диден 50 сомонӣ аҷоиб фасонакае роҳатай бовар кунен духтаро. Баъдана иҷара нигоҳ куненда ина ива ё чанд сумай хушрӯчанд ина ё 70 сума бирмуда дора кора бинен материалшда гап нест бори гуанҷу духтаро. Мана пинюар дар корай, двойка дар корай чизе ки дар корайтона духтаро биёен. Ина ино чанд пулан? 60 сомона хушрӯ буда ини ёрам дидем пинюарора духтарако расветкош ай ҳар намуде ки дидестен ку бо расветка дора чандтаи расветка дора духтаро. Ина марҳамат биёен.